ва инчунин 2 сола вид на жительство дода мешавад. Ассалому алайкум ака. Ман дар чорни списка ҳастам. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк монед, бо диққат то охирша тамошо кунед. барои кору фаъолият кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Литва. хоб нафарҳое ки мехоҳед фаҳмидан патенти шумо оригинал ҳаст ё ин ки фалшивӣ ҳаст, барои ин чиза аниқ кардан шумо метавонед дар рақамҳои WhatsApp бинависонед, проверкаи патентҳо мекунанд. кор дар Литва маош чӣ қадар аст ва барои рафтан ба куҷо бояд ки шаҳрвандони тоҷик муроҷиат намоянд. хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон бо як нашри эълон шаҳрвандони кишварро барои кор дар Литва даъват кардааст. ин ниҳод гуфтааст барои кор дар ин кишвар ба 40 корманд ниёз дорам. гуфта мешавад ки музди кор аз 1500 евро боло буда барои кор иҷозатномаи иқомат яъне ки вид на жительство барои 2 сол ва манзили зист дода мешавад. нафарҳое ки хоҳишманд мебошанд барои Литва сафар кардан ва кору фаъолият кардан метавонанд ки ба вазорати меҳнат муҳоҷират рафта муроҷиат намоянд. музди маоши моҳона 1500 евро мебошад ва инчунин 2 сола вид на жительство дода мешавад барои ана ҳамон нафаре ки дар Литва ба кор сафар мекунанд. ба гуфтаи онҳо барои кор дар Литва кафшергар, устои барқ ва устои қубур лозим аст. аз довталабон донистани забони русӣ, надоштани доғи судӣ, таҷрибаи кории яксола ва доштани диплом ё сертификат талаб карда мешавад. чизое ки мо гуфтем барои кор зарур мебошад, хоҳиш мекунем ки ҳамира як бори дигар бо диққат гӯш кунем. нафарҳое ки доғи судӣ надоранд ё нафарҳое ки таҷрибаи кории яксола доранд дар ҳамин соҳаҳое ки мо номбар кардем ё нафарҳое ки аз ягон ҷо сертификат гирифтагианд ва донистани забони русӣ низ ҳатмӣ мебошад. дар бораи кор дар Литва ҷузъиёти дигаре нест, танҳо гуфта мешавад хоҳишмандон метавонанд ба хадамоти муҳоҷират рафта муроҷиат кунанд ва бо тариқи номнависӣ шаҳрвандон метавонанд ки ба Литва барои кору фаъолият кардан сафар кунанд. ин як тасмим ва як хабари бениҳоят хуб мебошад ва умедвор ҳастем ки дар ояндаҳо сол то сол ананхел шаҳрномаҳои корӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар кишварҳо боз ҳам зиёдтар мешавад ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки ғайр аз Федератсияи Русия ба дигар кишварҳои дунё низ сафар кунанд ва кору фаъолият кунанд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунед, агар документам надошта бошед, ҳамин одамои мо боваринокан як бор қатишон суҳбат кунед, номерошон дар рӯи экран мебурояд. ҳатман аз номи ма гап занед. нуров нависонда. ассалому алайкум ака. ман дар чорни списка ҳастам. ҳозир дар Россия ҳастам. Тоҷикистон бурам ё ки граница биём документ кунам. аз чорни спискам мебароям, яъне легали мешавам. аз сари нав ки вориди Россия шидем, документ ки кардем, бале аллакай официални шумо легали мешавед ва имконият аст ки номи шумо аз чорни списка нест шавад. ва чӣ кор кунем ки бояд номи шумо дар чорни списка нағалта? махсус дар ҳамин бора худо хоҳад як видеои алоҳида мекунем ва дар канали Юрист TJ информатсияи подробни метем, интизор бошем. як нафари дигар нависондае ки амнистия барои одамои чорни списка дахл надорад. амнистия шидагӣ нест ва қонуни амнистиярам қабул шидагӣ нест. бародари азиз, ки ба киҳо дахл бояд дошта бошад. Шаҳбоз Саидов нависондаед. салом акаи Сорбон, умедворам хуб ҳастем. ман гражданини Россия дорам, падарам ҳам дорам. хоҳарам метавонанд аз Тоҷикистон пасоли Россия паспорти русиро гиранд. бо основанияи падарам мешавад. бо основанияи падар фарзанд метавонад, лекин аз иҷа истода шумо паспорт гирифта наметавонед. барои паспорт гирифтан бояд ки дар Федератсияи Русия қарор дошта бошед. як нафари дигар нависонда трудовой договор барои одамое ки дар ҳар ҷо кор мекунанд дар корай. одамое ки дар ҳар ҷо кор мекунанд, бисёри нафарҳош дар Яндекс рафта трудовой договор мекунанд, шартнома мекунанд ва каму беш дар онҷа заказ мегиранд ки мисол аккаунтҳошон маҳкам нашавад, лекин худшон разнарабочигӣ кор мекунанд. бигем ҳозирашда ҳамин
уровень қати рафтесан мардуме ки разнарабочӣ мебошанд. Бозорова нависонда: салом алейкум акаи Сорбон. Ман гости равам агар дар муддати 3 моҳ ЗАГС кунам, дар ҳамон ҷо метавонам гражданин шавам. Шумо метавонед ки равен вақте ки ЗАГС ки карден ва ба воситаи ЗАГС шумо паспорт гирифтанӣ бошен, ҳозир тибқи қонуни нав бояд ки шумо якчанд сол зиндагонӣ кардагӣ бошен. баъди ЗАГС кардантон дарҳол паспорти Россияра гирифта наметавонед. Саидзода нависонда: салом, рост аст ки ба рӯйхати сиёҳ фуромадагӣ то 1 апрел вақт додиянд, то 5 феврал вақт додагӣ буданд, яъне электрони ҳамун номҳо мебурояд. 5 феврала боз аниқтар мешавад. Як нафари дигар нависонда: ман 2.5 солаи бедокумент гаштам, номам дар рӯйхат баромад. Агар ба раҳ бурам, то 5 нашуда депорт намекунанд. Дар рӯйхат бурой агар ному фамилият мисол ва шумо ки аксари нав вориди Россия шуден, документотона торӣ кунен, дуруст кору фаъолият кунен қонунӣ, имкон ҳаст ки номи шумо нест шавад. Воҳиҷон нависонда: ассалому алейкум ака. То чанд бора метавонем граница бигзарем, гости бизанем мигратсионкара? Пешакӣ раҳмат ака. ҳозир аз соли 2025 тибқи тағйиротҳои нав дар як сол бигем шумо як маротиба метавонед. пештар 3 моҳ пас ҳуқуқ доштем, ҳозир гости заден 3 моҳ пас буд шава, аз Россия ки баромаден баъди 9 моҳ дуюмбора ҳуқуқ доред. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. саволотона дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.